Салому алайкум, бародарон, хуш омадед ба канали Хайп Тҷ. Видеои имрӯза мо дар бораи реперое, ки вируси хитоӣ бировардисанд. Бародарон, ҳама каса лайк мемонем, комментария мекунем, дар бораи реперо обуна мешавем, видеоро поделиться мекунем, дастгирӣ мекунем. Реперои худмо дар ҳайронам. Чӣ ба вақте як одам я ҳами репери машҳур мегирад, як идея қатъи месозад, мехонад, дидӣ, ки баъдан бировардан, дигар идея мегиранд, мебуроранд. Чӣ хеле ки худшон хеле мардак нестанд ё ки наметавонанд, ждать мекунанд, ки як касе идея қат бихонаву мо бигирем, давом шудем. Ҳозир гӯш мекунем, якум ҳами вируси хитоиро Шон МС бировард. Агар король репи тоҷик, короче, мемонем, ҳозир ҳами репи Шон МСро гӯш мекунем. Ба фикрам, хай, гӯш кардагиен, ҳамаат медонем. Ҳозир як камтараша мемонам, баъд давом метаҳем видеоро. Дунё переворот, вирус омадаю хан, силоҳи биологӣ, хатар ба ҷони одам. Дунё переворот, вирус омадаю хан, клубҳои, мактабҳои, бозорҳои, мачид маҳкам, духтуро маҳкам кардан. Саршона ба сари Шон МС мемонанд. Ин Шон МС охи король ат. Чо кали сарта ба сари садта ки бихон, маънаи як текстира намекунад тексте. Бародарон, ман ягон таеҷа на бахилӣ дорум, на ягон чи. Даже баъзеш бародарон ман рафиқоманд, не ки охи ҳами худшон ҳами идея кунанд, бихонанд, боз зури бад мешавад, пешравишон зиёд мешавад. Ин ҳозир видеое, ки хондагианд, мемону гӯш мекунем. Одамое, ки ҳами вируси хитоӣ хондагианд, баъзеш бо арӯсошон гуфтагианд, ки вируси хитоӣ бизанад, мегӯянд. Вале гӯш кунед, ҳами вирусам прикол кардагианд ба ҷои тавба карданашон. Шоҳ Муҳаммад, короче, номи ҳами репер. Шоҳ Муҳаммад, Корона сирус, вируси хитой бизанад. Дунёда вируси хитой бизанад, наёва ҳеҷ ка давота, дига одам наме. Бародарон, ҳамин реп шид, мега вируси хитой бизанад. Ба ҷои бега тавба кунад, бега вирус дар Тоҷикистон дафн кунад, и чӣ гуфтеса дар бораи имни ҳамин репер? Дар ҳамин комментария нависед, ку шумо чӣ гуфтаниё доред. Хулоса, худтона, короче, бинависед, лайк монед. Давом метаҳем. Короче, ин репер, репе ки ман мемонам, МС Зафар. Ҳамин реп ман дар ганда худам маъқул шудагия, не ки худтон медонед, ки ҳамаи реперҳо аз рӯи ҳамин Шон МС гирифтагианд, вируси хитоиро бироварданд. Ҳозир гӯш мекунем МС Зафар. Як шамоле омад, ки лабо беханда шид. Як шамоле омад, ки ҳама пароканда шид. Як шамоле омад, ки мусулмона тарсондаг. Як шамоле омад, ки қувваш олама ларзондаг. Одами бенамоз тарсид намоз шаҳад дока. МС Зафарро гӯш кардем, бародаро. Репе ки ҳозир ман мемонам, Бадик. Ҳаминро гӯш мекунем. Ба фикри ман, ки ман ду се бор гӯш кардам, маънаи текстҳои ҳаминро мекунад МС Зафарро. Ранге ки мегӯяд, ки Бадик ай рӯи и гирифтага, чӣ хеле ки иш ай рӯи иш гирифтага, ман нафаҳмидам. Хеле гӯш мекунем, бародаро, Бадика. Бадика. Бадик. Ғариби мулки бегона, тарси вирус айда дилам. Очаҷо, насиб меша, ки дубора рӯта бинам? Дил мега, ки ғайри модар. Короче, Бадика гӯш кардем, бародаро. Ҳамаша намондум, хеле намехоҳам видео дароз шавад, вақти шуморо бигирам. Репери охирон Ривер МС. Иша гӯш мекунем, ку иша баҳо бутен, чӣ хел хонда, и ҳамин вируси хитоӣ гуфтага, чӣ гуфтага, гӯш мекунем. Ривер МС, Ривер МС. Yo. Ривер МС. Тарса имрӯз мардамай худонеяи вирус метарса, дар хона пир кардан руған, шакар, чанд қопча орда. Ман ҳақиқатам мегумон бикашанам до. Ривер МС, короче, номи ҳамин репер. Дар паноҳи Худо бошед, бародаро, Худо нигаҳботон бошад, худтон аз вирус эҳтиёт кунед. То видеои оянда бо шумо буд канали Хайп Тҷ.